ассалому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама кас ҳасти ҳад сарбаланд хонобод инҷа ҳастед. хуш омадед ба канали Бохтар Сити. бародарони азиз, ирӯз рӯзи ҷамъаи бузургай, рӯзи Саидулайём. ба ҳар як шумо парвардигор аҷр савоби ирӯзи ҷамъаи насиб рӯзӣ гардонад, баракат дар касбу кор, ҳаёту зиндагӣ ҳамаамон насиб гардонад. бародарони азиз, ирӯз навори мо як сар ғанаҷини карпачаи фасонаки стойкадори хушрӯ буғоз 7 моҳа боло буғозай. подписчикони азиз, гусалаш калон даст намезанад, синаи хушрӯ дорад. масъала аҳлиш бениҳоят аҳлай айлубой тарафш меқапӣ. мола проверка мекунӣ, ягон чӣ намега. подписчикони азиз, мола хуш аҳамият бите. як таи лайка баҳри ҳамин навори мо дариғ надорад. касоне ки дар канали мо меҳмонанд, подписатсия кунанд. касоне ки подписатсия кардаган наворҳои моро тамошо мекунанд, фақат ба ёру дӯстонтон падилиса кунед, фақат лайка дариғ надоред. лайк беплай. иншоалло касе ки дар ҳамин канали мо дастгирӣ мекунад, лайка мезанад, комментарии хуб менависад, иншоалло ки ҳақшон догӯем. подписчикони азиз, хуш моро тамошо кунед. мо қарор дорад дар шаҳри Бухтар, собиқ ном Қурғонтепа. рақамои телефон 917 38 98 78. дар ин рақамо ватсап имо ҳаст, метавонед ки занг бизанед, харидорӣ кунед, метавонед ки биёед дар хона пешӣ бибинед. подписчикони азиз, мола ҳамаша аҳамият бите. баъд иншоалло ки мегзарем ба масъалаи нархи навои мол. ина ай тарафи қафош тамошо кунед. бародарони азиз, синаи хушрӯ дорад. подписчикони азиз, беҳад халта синаи зури бад дорад мол. ина ай тарафшам тамошо кунед, стойкаи нағзам дорад мол. иншоалло ки нофақшам кашолакай нофи хушрӯрам дорад мол. фақат насиби каседа боша ки ҳам хеле моли аҳл харидорӣ кунад. кашш пеш аҷаб синаша тамошо кунед. халта синаки хуб дорад, чочпари фасонам дорад. подписчикони азиз, ина масъалаи синаи молам тамошо кунед. беҳад чочакҳои хуб дорад. ин бовар кунед, пешиш халта сина, ай пешам кашол дорад, ай қафорам кашолаи синаш. беҳад масъалаи аҳлиш аҳлакай. ина бародарони азиз, нофшам тамошо кунед. иншоалло ки мол ҳамин моли мо аввалаш парвардигор камдид дина намеша. ай тарафи қафошам ина бепавза беичи халта синаро тамошо кунед. хел халта синаи хуб дорад. ина боя бор гап каш бачаҷон. иншоалло ки синара хуб фуровардагиай. стойкаи мол нағза бародарони азиз. фигураш фигураи хушрӯай, мол дарозида дарозай. иншоалло ки касеро худованд насиб рӯзӣ гардонда бошад. ҳамин мол худаш базеби да базебай. охин сари ғафси фасон дора, худаш ба қашаклай пешотанаи хубам дора. иншоалло ки насли хуба метан ҳамин моло. нав 2 моҳ пеша бародар 2 моҳи будам наша як молака додем. гуфтем ки дуртара ки худо насиб кард зоида аст. чандта бародарот миннатдорӣ кардан ки молои харидаги молои хуб омадан зоидан. худо касеро ки ира насиб карда боша, ишам харидорӣ кунад, бара бизоёна, фоида кунад, баракат биёвад. подписчикони азиз, фақат фикр ақидататон дар зери комментария бинависед. сухана хуб шавге, сухани нек гуфтан садиқаи. бародарони азиз, ҳар суханҳои бада наге, нанависе. моҳи шарифи рамазонай, моҳи пурфайзи пурбаракатай, моҳе ки бародарони дар ин моҳ бахшиши гуноҳҳои иншоалло ирӯз рӯз Саидулайём ай ҷумъа то ӯ ҷумъара рӯзи бахшиши гуноҳи бандоҳай. фақат сухана хуб шавге. баҳри ҳамин наворҳои мо як таи лайка дароғ надоред. дастгириро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии кори мо. бародарони азиз, нархи ҳамин моли мо бародарони азиз 14000 сомонӣ муомила дорад. подписчикони азиз, ногуфта намонад, нархи мол аз ҳисоби калони гусалашам фарқ мекунад. мол дур нестай, 7 моҳа боло буғозиша шикамша хушрӯ фуроварда. ина аҳамият бите. пони шикам сини поён фуромадаги ай ҳамаи види мол уже дига шидаги ай шикама фуровардаги ай. иншоалло ки касеро ки насиб карда боша, харидорӣ кунад, ай мол баракат меёвад. 14000 сомонӣ муомила дорад, дастафка дорад. занг бизанед, харидорӣ кунед то наворҳои оянда. худо ёру мададгоратон шад. худованд ҳаматонро дар паноҳи исматаш нигаҳбон бошад.